салому алейкум тамошобинон азиз. шумо медонед ки фоиз гирифтан хеле ҳунари бузурги дар кор. Акнун мо ҳозир мисолҳое ки дар саҳифа навишта шудаанд, яке аз фоиз гирифтанро барои шумо нишон медиҳам. Яъне аз ҳама осон дута нолро хат мезанем, серо ба рақами аввал ду зарб мезанем, яъне ки 5 кара 3 чанд 15, яъне ки 50% аз 30 баробар аст ба 15. дуюм мисол 20% аз 70 бошад, яъне ки нолҳоро мо хат мезанем, дуро ба 7 зарб мезанем 14 мешавад, яъне ки 20% аз 70 баробар аст ба 14. яъне ки 30% аз 300 бошад, як нолиро мо хат мезанем, 3 зарби 30 яъне ки 90, яъне ки 90. 30% 300 баробар аст ба 90. 70% аз 40, яъне ки нолҳоро мо хат мезанем, 7 зарби 4 чанд 28, яъне 28. акнун 60 аз 90ро ман ба шумо вогузорӣ мекунам, кани шумо чанд фоиз, яъне ки 60% аз 90 баробар аст ба чанд? ин савол.